дар рӯзи баргузории ҳашарҳои дастаҷамона бахшида ба 26-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода ҳар як шаҳрванд баромада тозагиро аз хонаву маҳал ва ҷойи кори худ оғоз намуданд. доираи васеъи кормандони ташкилоту муассиса, ҷавонони фаъол ва сокинони шаҳр дар ин маърака сарҷамона иштирок доштанд. мавриди зикр аст ки аз ҳудуди минтақа дарёҳои Қаратоғу Ширкен мегузарад ва тӯли дарозии онҳо зиёда аз 100 километрро ташкил медиҳад. дар баробари он ки тавассути ин дарёҳо ба заминҳои кишоварзӣ обёрӣ карда мешавад, баъзе минтақаҳои аҳолинишин оби дарёҳоро ҳамчун оби тозаи нӯшокӣ истифода мебаранд. аз ин хотир тоза намудани соҳили ҷӯю каналҳо ва дарёҳои минтақа аз партовҳои истеҳсолию маишӣ кафили саломатии ҷомеа мебошад. имрӯз дар шаҳри Турсунзода аксияи тозагии соҳил 2017 гузаронида шуд. дар ин аксия аз ҳудуди шаҳр, аз ҳудуди ҷамоатҳо, ҷамоат деҳоти Қаратоғ дар соҳили дарёи Қаратоғ баромада дар аксияи мазкур то пурра иштирок намуданд. дар дарёи Ширкен бошад, ҷамоати деҳоти Навобод, ҷамоат деҳоти Регар ва дигар ҷамоатҳо буромада пурра ба аксияи тозагии соҳил иштирок намуданд. мақсади ташкил намудани аксияи тозагии соҳил дар ин аст ки дар тамоми шаҳри Турсунзода каналу ҷӯйбору дарёҳоро тоза намудан аз партовҳои саноатию маишӣ. мо дар оянда нақша дорем ки чунин аксияҳоро дар шаҳри Турсунзода пурра баром монда ҳамавақт гузаронем. мақсади гузарондани чунин чорабиниҳо пешгирии ифлосшавии соҳили дарёҳову каналҳо, ҷалби ҳарчи бештари шаҳрвандон дар тоза нигоҳ доштани он, баланд бардоштани тарбия ва маърифати экологии сокинон, тарғиби ҳифзи табиат ва пешгирии ифлосшавии манбаъҳои оби тозаи нӯшокӣ ва бартарафсозии партовҳои маишию истеҳсолӣ дар муҳити зист мебошад. ба гуфтаи масъулин, гузарондани ҳашарҳо дар шаҳри Турсунзода ҳар рӯзҳои истироҳат гузаронда мешавад. ҳадаф аз роҳандозӣ кардани ин иқдом рафъи камбудиҳои ҷойдошта, ободу зебо гардондани кӯчаву хиёбонҳои минтақа ва дар сатҳи баланд таҷлил намудани ҷашнҳои бузурги милливу таърихии кишвар мебошад.